тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV имрӯз барои шумо тройкоро нишон медиҳем. Тройкои аҷиб буд ки пори намудан. Инҳоки зимистонаш баромад. Зимистонаш капшон доранд ё баъд футболка доранд. Футболкаи сафед доранд. Қоидави ма ай дутара мегирам. Баъд доранд бурук. Кнопшиян, кнопка қатиян, капшон доранд. Пешонаи хеле як бози 10 та расидка шумо агар намаромад бинед. 10 та расидка шумадагиай шумо метавонед ки дар WhatsApp маъқултона гап занед. размери чанд то чанда? ай 48 то 52 пуш, ай 46 пуш то 52 пуша метавонед ки занг бизанед. ина расидкоша ҳамаша дар экран мебинед. чанд расидка аст? 2 3 4 5 6 7 8 8 намуда, 8 намуд расидкаш аст. иёра тобистонош будан. Тобистонош ҳам шумо чӣ кардем? ҳозир на зимистона шумо аге нархи 210 сомон аст. 210 сомон. Материал аҷоиботай, пад намета. мо ира равон кардаги бидем порина. Моделош камтарак дигар хел будан. ани оз моделои нав шумо агиян хеле бабочка доранд. чӣ мекунед ира? ин хеле чизо доранд. марҳамат. кадом ида маъқул мешава дар WhatsApp менависед. WhatsApp даки нависед мо шумода обязательно равон мекунем. дастафка тамоми шаҳрҳои Россия дорем. тамоми шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон ҳаста. метавонед ки занг бизанед. то размери чанд то чанда дорем? ай 50 то 58 ина ё ҳозирашта ҳастанд. то 58 пиша метавонед занг бизанед. нархи 200 сомон. материал белмандо, ина ёш белмандо, тоза белмандо. бозорда паделкаш ҳаста. ине ки дуконда паделкаш нест, тозаш ҳаста. анаи ҷайҳо сар мешаванд. ё платиё аян, платиё ҳастанд. нархи ё 170 сомон аст. 170 сомон. хеле дарозай. остинош айнаха шумо дидесен, остинош хеле. баъд миёнбанд доранд. хеле пазалошни миёнбанд доранд. нархшон 170 сомон. размери чанд то чанда дорен апа? то ай 46 то 52 метавонед ки занг бизанед, скриншот карда партед. ина марҳамат моделои нави ки дар бозор омадиянд. аҷиб фасон. инаҷода бо омаген иём нархи ҳам 170 сомонӣ. не материали шифон аст. шифони тоза якум сол. миёнбанд доранд. ҳамаш қоидави то 52 пуша метавонед ки занг бизанед, заказ кунед. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. основной мо омадем барои нави тройко. шумо метавонед ки барвақттар занг бизанед, чӣ ба ки тамом нашавад. боқи сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.